Товба накун. Товба нагу, Худо нест, нагу. Худованд ҳаст. Ту мусулмонӣ, Не, ман нагу. Мусулмон не. Ту мусулмон нестӣ? Не, Ту тоҷики мусулмон ман нестӣ? Тоҷикам, не, ман мусулмон не. Мусулмон Ту ки араб. мусулмон набошӣ. Араб мусулмон. Гӯш ку, Худованда ту зани гапи Малика. занта бовар мекунӣ? Малика. Худованда бовар намекунӣ Не. ку? Ман Мусулмон- не ки нагуфтам. Ман Арабо ба номи мусулмон. Аллоҳ ман нагуфтам занта. Ман телефон кардам дар пеши худат ку. Оллоҳ Лек агар кадом овоз забон? ман Забони арабӣ. овоз ман набровардам, Оллоҳ гапи ин занта арабӣ. бовар накун. Ман тоҷик. Фаҳмидӣ? Эмонам ай кофир ман нагуфтам. Эмонам Ман ай ин Худо калимаи метарсам. арабӣ. Алҳамдулиллоҳ, ман мусулмонам. Алҳамдулиллоҳ, ин калимаи арабӣ. Фаҳмидӣ? Э, ту хаб ки ту Худода бовар надорӣ. Худо Ту мегӯӣ ту тоҷикӣ? Ман тоҷик нагуфтам Ман- ки тоҷик мусулмон. Не, ту гӯш кун, Ман мусулмон. мусулмонем, э, нагу ману. Ту чӣ бояд мусулмонӣ худат Ман сар мусулмон мекашӣ? не, ман мусулмон не, Малика. Гапи рост. Алҳамдулиллоҳ, ман Алҳамдулиллоҳ, ин мусулмонам. калимаи Ман ман арабӣ. ман бандаи Худовандам. Ту Ман ай бандаи- Худованд метарсам. Тарс. А, ту мегӯӣ ки Аллоҳ нест, ҳеҷ кас Нест. нест, Худо ҳеҷ кас ай Худо мегӯӣ. ҳеҷ кас. Нагу, э, Худо ҳеҷ, нагу. Малика, Худо нест. Худоҷоне, ҳамин қа чизе ки дар ту Одам овардааст, офаридагӣ. ризқ рӯзиро ту да кӣ додеста? Ризқ нест, гуфти гап. Худованд насибат Худо карда. не, Ту гӯш ки Шорух, Кор ту кунӣ пул меёвӣ, кор накунӣ пул намеёвӣ. О, бача. Не, не, худо нест. Ризқи Худо намедиҳад. Ҳамин кора ту да Худованд туғриш овард кардестӣ. А, Ба Худованд Худо не. бовар ки, Не, э, Малика. ту ай Худованд рӯ нагардон. Худо нест, Малика. Та Худованд Бо мегум ту ба. ба Худо Шорух майли мана мара майли ай ман гузар мара ҷавома теоне ки ку ҳеҷ вақт нагу ба Худо Худо Шорух Худо ку дар ғазаби Худованд гирифтор меша. Не. Дар ягон шукул мезанӣ ку бовар ки ку ҳеҷ кас ба дод намераса. Малика. Худовара зора ки Худоҷон ай Худо ғазабаш нигаҳ дора. Худо нест, гуфтам ту ба, Малика. Барои ман, ман Худо нест барои ман. Барои ту Худо неста? Нест. Ту Худоро Худо намедонӣ? Не. Знаешь, ту мусулмон. Ман мусулмон не, тем более. Ман Чӣ ба ту тоҷики ай Тоҷикистони? Тоҷик мусулмон не. Кӣ гуфт? Калими ҳамин луба калими мусулмонӣ гу, калими мусулмонӣ якта гу, якта калими мусулмонӣ гу. Ё, Не, якта калима гу. Чӣ ман намегӯм? Луба якта калима. Гу. Алҳамдулиллоҳ. Ана ку ист. Ман Алҳамдулиллоҳ, мусулмонам. гӯш кун. Ту рафта фаҳм ки Алҳамдулиллоҳ. кадом забон. Забони Кадом забоне аст дар Қуръон омадагӣ, мо Қуръон хондагӣ? акҷом дигӣ. Нагӯй гапа. Қуръон акҷом дигӣ. Шак ба Худованд Ту мусулмон, наёй. а? Ҳамин пайғамбарат акуҷо? А кадом давлат зода шудагӣ? Кадом миллат? Пайғамбар миллат дорад. Ту чӣ ба Кадом миллат таърихша дорад? медонӣ? Чӣ ба Кадом Худоро миллат Худо дорад? намегӯӣ? Кадом миллат дорад ҳамин Ту чӣ пайғамбар? ба Худоро Худо намегирӣ? Пайғамбарат кадом миллат? Ҳамон китоби намоз хон ки тоҷикишам нависагӣ, арабиш нависагӣ. Пайғамбарат араб, ман араб не. Фаҳмидӣ? Ман араб не. Не ки тура Худованд ба дунё овардагӣ. Худо не, ман очам ба дунё овардагӣ. Аммо оча ба Худованд дод. Не, очам ба Худо додагӣ не, худаш зоидагӣ. Отам А, гӯйдагӣ, бача. очам зоидагӣ. О. Гап надорам ба Худо. Гап надорам. Ту Худоро Худо нашинохтӣ ку ман дар ту гап надорам. Ман ин тараф мегаштам. Я ҳайтал. Пайғамбар ду Худо духмена гаран кард. Ман инро бед мегаштам. Нагу номи Худо дига ман ба. Ман бовар намекунам Худо. Ман нафаҳмидам ту Худоро бовар Ту намекунӣ. ту ана- Ман Худоро бовар мекунам. Ту Ман бовар кун. шукрона ба Аллоҳ Шукрона кун. мекунам. Ки ту Шукрона ба мусулмонӣ, ту- Худованд мекунам ки то ҳамин имрӯза ку дар ҳамин ҷа дар рӯи дунё ҳастем. Сад бор шукр мекунам. Ман афсӯс даем ки ин қасол ман намозома нахондам. Мефаҳми, афсӯс даем. Одами туғри Жалко да, жалко да. А, Мефаҳми, а, дар охират ани дар дунё не Худо ҳамаи ҳамаи кушоиши Не, мушкилиёро ку не. Худованд ҳаст мекунад. Нагу Худо неста. Дунё нест. Ин гап- Нагу. Чӣ ба ӯ дунё набудай? нест. Чӣ ба нест? Қуръон дурӯғ мега? Дурӯғ. Қуръон дурӯғ, Худо Қуръон дурӯғ, бовар ҳама чиз дурӯғ. Ҳамаш дурӯғ, Малика, ҳамаш дурӯғ. Бовар кун, ҳамаш. Дарди да ту Худованд метия, ки Худо метия? наметиҳад вия. Ки метия? Шайтон метия? Шайтонам Ту нест. шайтони ку просто Шайтонам тарафдори нест. шайтона мегирӣ. Не, шайтонам нест, Худоам нест. Ҳамаш худи одам. Ман ин Худо сохт. Ин Худо сохт, одам сохт. Ё мусулмона Ту сохт. фақат оҳана бовар мекунӣ, устора бовар мекунӣ. Мошината мусулмон сохт. Мошина немис сохтаги ина. Наме чӣ мегӯӣ? Аммо немис бандаи Худо нест? Немис мусулмон не. Не, мусулмон не, Худованд офаридагия. Не. Мефаҳмӣ ту? Очаш- Худованд офаридагия ҳар як табақа да ҷидо кардагия. Не ки шукрона ка ки мо мусулмонем, нагу ман мусулмон нестам. Ман мусулмон не, Малика. Фаҳмидӣ? Ман мусулмон, ман мусулмон нестам. Ту ай Тоҷикистон ай айнӣ. То- вай, Фаҳмидӣ, ман ман ай мусулмон не. Кулоб, не ки ман миллатчигӣ накардесам. Ман миллатчигӣ Алҳамдулиллоҳ накардам. мусулмонем. Мо ҳамамон як Ман тоҷикон мусулмон не, Малика. мусулмонем. Ман мусулмон не. Ҳозир хоҳӣ Як пеши тоҷик- любой кас ман мегӯям, пеши апат мегӯӣ ки ва ин хел ман мегӯям пеши апат ки ҳо ман мусулмон не. Мегӯям пешаш ба фарқаш не ман ба. Ман мусулмон не, Малика. Ман дин ба боварӣ надорам, Худо ба боварӣ надорам. Эътиқод надорам. Бовар намекунам на Худо ба, на Ту дин Худо да ба. боварӣ накардӣ ку Не. дига бандо ай ту гапи дига ай ту чӣ бӯи умед? Ҳо. Дига ту да чӣ бӯи умед ки ту Худованда бовар мекунӣ намекунӣ? Бӯи умед? Ту дига бандара якҷо бора. Ман ту Худованде ки мара ҳаст кардай, Худованде ки ба ман ризқ рӯзӣ мета, Худованде ки мара ку ҳасти сад бор шукронаи Худо. мара ҳаст кардай, иқа тенҷию амонира додай, ту худованде ки яккаву ягонае, ба худованд ҳеҷ кас баҳс намея, баҳс наё, ки ба худо, ба ғазаби худо гирифтор мешавӣ. Ту ба худованд баҳс омада, худоро бовар накунӣ. Ман як бандаи махлуқи худовандам, ки бифорам, худованд форози мара санг мегардона, худованд фора ҳози мара гил мегардона. Тарани ҳам хел ту худора гӯш кис мара, гӯш кис мара, гӯш ки тара очай тара ки офаридагия? Очама бобим, бибин. Анамо худованд дода офарид. Гӯш ки, Шорух, ман дата гап надорам дига. Гӯш ки, Шорух. Одам, гӯш кун, як секунд. Китоби одам хондагӣ, пайдоиши одам аз маймун пайдо шуд, аз хок пайдо нашуда. Одам аз маймун шудагӣ, маймун рафта рафта одам гашт, фаҳмидӣ? Та ами гӯш ки, Шорух, ман амқа фаҳмидам, ки ту боварӣ ба худо надорӣ. Не, надорам, рост. Шак ба худованд овардӣ. Гӯш кис мара, гӯш ки, ту ай ғазаби худо наметарсидай? Ай, гӯш кис мара, ту ай мӯъҷизаҳои Аллоҳе, ки дар ҳар як сари банда шукул меорад, ту наметарсидай ку? Короче, ту худонотарс будай, Шорух ку, ман ай ту метарсам. Ту худонотарси ку, ман мега, аз он бандае битарс, ки ӯ одам худонотарсай. Ту бандаи худонотарси ку, мега, ҳазар ку, ай худованд битарс. Худованд человек, ман худое намешиносам, худо нест, Малика, нест. Чӣ фаҳмидӣ? Нест худо. Майли, не ки дамо ҳаста. Дар ту ҳаст, ту ҳаст, ман ба нест. Ман худованда бовар мекунам. Ман бовар намекунам худо ба. Чӣ гап дорӣ? Бовар намекунам, Малика. Бача. Барои қасами урусай ку бох мега, Аллоҳ. Не ки ку бох мегӯяд, Аллоҳ мегӯяд, ҳамаш девона. Ҳамаш девона, ҳамаш фанатик. Та худованда бовар накунӣ, мара куҷо бовар мекунӣ? Ман да гам надорам. Бовар накунӣ, накушед. Не ки ман худна дар пеши тани дар тамоми ҷо исбот мекунам. Ҳозир телефон ки исбот мекунам, ки ман ин гапа нагуфтам. Гӯш кис мара, занат мара туҳмат карда ку, Парвардигор худованд дар ҷазои худованд гирифтор шавад. Нест. Хай, Худоҷон ҷазоша бубина. Гӯш ки, ҷазоша бубина, занат туҳмат кард мара ку, Худоҷон Парвардигор ку. Гӯш ки, зани ту мара туҳмат кард ку, ту ба туҳмати занат бовар кардӣ ку, ҷазотона Худоҷон тия, ҷазотона ку Парвардигор бандаҳоша. Ту бандада боварӣ дори ку, ҷазоша ку бандаҳош тия. Одам ҳаст. Хай, ҷазотона одам тия. Ту худоро бовар намекунӣ. Не ки ман ту қади занта дар Худованд споридам, тамом. Парвардигор Худоҷон, аҳ, Парвардигори карим ку, ба мақсадто нарасад. Худоҷон ба туҳмат тумара, тумара касе ки туҳмат кард ку, Парвардигор худованд, Парвардигор Худоҷон дар туҳмати Аллоҳ гирифтор шавад. Фаҳмидӣ? Дар туҳмати Худованд гирифтор шавад, ки дига исбот наёва, исботиш кунад. Ман накардам, ман наметарсам айта. Ман айзана ма ҳози биги исбот ка. Ман нагуфтам ку, просто дурӯғ гап зад ку, Худо ҷазоша бития. Не, ман нагуфтам. Не, ман майли, худоро бовар накунӣ, ки ман нагуфтам. Ту худоро бовар намекунӣ, ман дига туда чӣ меҳнат ка мегӯ? Нагуфтам, зана дурӯғ гап мезана. Не, та ай ҷазо наметарса. Дар ҳамин дунё Худоҷон ҷазоша бибина занат. Ман туҳмат, мара туҳмат накуна. Касе ки мара туҳмат кард, Худоҷон бо ман, ту бовар, ман ба Худо бовар дорам, ман ба Худованд споридамаш. Худоҷон дар туҳмати Худованд гирифторш кунад, дар ғазаби Худо, ки Парвардигор кам Худоҷон на дӯст додиш бираса, на душман. Мусалмон. Фаҳмидӣ? Худопараст. Ман шудӣ? Нагуфтам ман. Гуфта шудӣ гапата? Гуфта шудӣ? Ё нашудӣ ҳоле? Ё ҳоле дорӣ? Алло. Вале.